Привет! Отправляйте деньги своим родным и близким из России в Таджикистан вместе с Тинькофф и Душанбе-Сити, без комиссий. Набудашты ихэр чизоша? Значит, ма хамикка вақт десин. Занак! Ha? Я бо инҷа биё. Ман хосташ досия. Я бо тез биё, ту бо маъқул мешади. Ганда муҳим. Я бо биё. Ha? Инҷа биё. Ha? Себас. Занак гӯш кун. Ha? Мани шаҳодатномаи акти Никоҳ? яъни ҳарду ма загси мо майна ёфта ҳозир хонда биром инда ягон ҷош бинавистагӣ не ки зан яъне ту Ман, ha? кисти шавҳараша коват буд. Фаҳмдия? Хай, фоқат нест ин чиз бе. Ана бо ягон ҷош бинавистагӣ не ки мард яъне шавҳар ош ба вақт биёд. ҳам ту хӯрда хеста биёд соат 8 нашуда буде. Хай басме? Бод себас. Ана бо ҷа нанавистагӣ ки ягон ҷош бе ина бин ки шавҳар бояд акор биронда давида хонаш биёд гуфта. Ха? Бод се? Ана ина бин. Ягон ҷош бе навистагӣ не ки шавҳар бояд ҳама пулаша маошаша оварда занаш бе тият гуфта. Хай басме? ту фаҳмдоси меона ягон ҷош бе нест ки ман наёфтам ки зан яъне ки ту телефони шавҳара ковад гуфта дарунаша ҳар рӯз. Фаҳмда? Фаҳмдам. Бо чӣ? яъне инҷа агар нанавистагиёша куни агар ин ҷиноят ҳисоб мешудааст. Фаҳмдия Зана? Тоба. Ким гуфти хай гапоя? гап гардонанаш мумкин гуфтагӣ ҷошам нест. Фаҳмдия? барои ҳамин агар як бор дигар телефонама кофтагита бинам ҷиноят ҳисоб мешавад мувофиқи қонун ман туи суд метиҳам турма мешинонам. Равид мо медам изототи. ҳаққони фитосиам ман турма мекунам унҷа тосида мебуред. фаҳмдӣ? дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.